маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон имрӯз 25 декабр пешниҳоди ҳукумат оид ба ворид намудани тағйирот ба қонун дар бораи буҷаи давлатӣ барои соли 2019-ро тасвиб кард. тибқи он касри буҷа барои соли 2019 4 баробар афзоиш ёфт. Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, ки тарҳи тағйиротро дар парлумон муаррифӣ мекард, гуфт: ба вуҷуд омадани касри 4 баробарӣ ба сохтмони нерӯгоҳи оби барқии Роғон бастагӣ дорад. Аниқтараш ба кор даровардани чархаи дуюми ин нерӯгоҳ, ки моҳи сентябр сурат гирифт. вазир қайд кард, ки барои сохтмони Роғон аз ҳисоби фурӯши коғазҳои қиматноки аврупоӣ моҳи сентябри соли 2017 ва фурӯши сангу металлҳои қиматбаҳои захиравӣ маблағи иловагӣ ҷудо карда шудааст. Қаҳҳорзода гуфт, ки дар оғози соли гузашта дар ихтиёри ҳукумат ҳудуди 613 миллион сомонӣ аз фурӯши сангҳои қиматбаҳо ва 1.2 миллиард сомонӣ аз фурӯши коғазҳои қиматноки аврупоӣ қарор дошт, ки баъдан ба қисмҳои даромаду хароҷоти буҷаи соли 2019 ворид карда шуд. вазир шарҳ дод, ки бо сабабҳои зикршуда қисми хароҷоти буҷаи давлатӣ барои соли 2019 на 24.4 миллиард, балки 25.6 миллиардро ташкил дод ва боис шуд касри буҷа на 0.5%, балки 2% шавад. дар ҳамин ҳол вазир шарҳ надод ва вакиле ҳам напурсид, ки агар ба сохтмони Роғон маблағҳои аз фурӯши коғазҳои қиматнок ва сангҳои қиматбаҳо ба дастомада равона карда шудаанду ҳам ба қисми даромад ва ҳам ба хароҷоти буҷаи давлатӣ ворид шуда бошанд, пас каср аз куҷо пайдо шуд?